дуруд ҳамватанони азиз, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясеё ёробун, Фарзона имнида. Дар ин барнома оиди визаҳои Корея каме ҳам бошад маълумот медиҳам. Дастрас кардани визаи Корея на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон мушкил аст. Хеле ки дар барномаҳои гузашта қайд кардам, Корея давлати пешрафта аст аз тамоми ҷиҳат. Инчунин давлати бехавф, бехатар аст. Дар ин давлат ҳатто шабона гашту гузор кардан бехатар аст. Сабаби бехатар буданаш дар чи аст ба фикри шумо? Албатта дар бақувват будани давлат аст, дар сахт будани қонунаш аст. Инҷо қонун хеле сахт аст. Қонун барои ҳама як аст. Фарқе надорад баланд мақом ҳастӣ ё аз табақаи паст, аз рӯи қонун зиндагӣ мекунанд. Бо ин тарзи зиндагӣ давлат ҳам пеш меравад ва ҳам бехатар мегардад. Аз ҳамин сабаб на ҳар касро ба давлаташон роҳ медиҳанд. Пеш аз ҳуҷҷат, яъне документ супоридан, пурра дар бораат мекобанду меёбанд ки ҳастеду чӣ мақсад доред ва сабаби ба Корея омаданатон дар чист. Барои мо тоҷикон ва Тоҷикистон дастраси виза ба Корея каме мушкил аст, чунки то ҳол Тоҷикистон байни Корея шартномаи корӣ надорад. То он даме ки Тоҷикистон ва Корея шартномаи корӣ набандад, омадан мушкил аст. Лек дигар роҳҳои омадан вуҷуд дорад ба воситаи саёҳат, табобат, бизнес ва дар ягон донишгоҳҳои Корея дохил шудан. Ба воситаи ин роҳҳо омадан аз рӯи шароити молиявӣ гарон аст. Нафароне ки шароити хуб доранд метавонанд барои саёҳат ба Корея оянд. Ба сафоратхонаи Корея дар Тоҷикистон ҳуҷҷат супоранд, виза дастрас карда биёянд. Шахсоне ки барои бизнес ва табобат омадан мехоҳанд, ҳамчунин ба сафорати Корея дар Тоҷикистон муроҷиат кунанд. Бе ягон мушкилӣ ба онҳо виза медиҳанд. Нафароне ки мехоҳанд дар донишгоҳҳои Корея дохил шаванд, онҳо низ метавонанд ба сафоратхонаи Корея дар Тоҷикистон муроҷиат кунанд, ҳуҷҷат супоранд. Рафту дар сафорат ҳуҷҷат супоридан натавонистед, ҳеҷ боки нест. Ба сайти махсуси донишгоҳҳои Корея мактуб нависед, ба шумо ҷавоб медиҳанд. Метавонед ба воситаи донишгоҳҳо оед, лек забони англисиро бояд хуб донед, чунки забони русӣ инҷо ягон нақш намебозад. Танҳо донистани забони англисӣ ва кореягӣ дар инҷо муҳим аст. Рости гап, мақсади бисёри тоҷиконамон ба Корея барои кор кардан омадан аст, чунки Корея маоши хуб дорад. Каме интизор мешавем, шояд оянда байни Корея ва Тоҷикистон шартномаи корӣ баста шавад ва баъдан мардуми Тоҷикистон метавонанд бе ягон мушкилӣ, бе ягон мамоният ба Корея барои кору фаъолият оянд. Танҳо каме сабр. Худи ман бори аввал ба Корея тавассути дохилшавӣ дар донишгоҳ омада будам, ки соли 2012 буд. Боз як роҳи бевиза омадан ҳам аст. Ин ҳам ба шахсоне ки шаҳрвандии Русияро доранд метавонанд бевиза ба муддати 2 моҳ оянд. Лек ин намуди виза низ қонунҳои махсуси худро дорад. Шахсоне ки шаҳрвандии Русияро доранду ба Корея меоянд, бояд аз ду тараф билеташонро гиранд. Дар куҷо истоданашонро, яъне ҷои зист, меҳмонхона, бояд пешакӣ дархост кунанд. Инчунин бо худ бояд дар картаи банк ба маблағи $5000 дошта бошанд, ки дар муддати 2 моҳ метавонанд хӯранду зиндагӣ кунанд. ҳангоми ба фурудгоҳи Корея даромадан бояд ана ҳамин ҳуҷҷатҳоятон дар дастатон бошад, ки дар таможни ҳуҷҷат пур мекунед. Агар рафту дар Корея ягон дӯст ё хешу ақрабоятон бошад, метавонед дар ҷои зист суроғаи хонаи ҳамон дӯст ё хешатонро қайд намоед ва метавонед ба хонаи он кас рафта 2 моҳ дар он ҷо истед ва меҳмонхона дархост накунед ҳам мешавад. Бояд дар муддати 2 моҳ баромада равед аз Корея. Агар як рӯзи муҳлататон барояд, шумо нелегал мешавед. Нелегал ин ғайриқонунӣ аст. ҷарима баста баъдан депорт мекунанд. Дигар ба Корея даромада наметавонед. ҳастанд шахсоне ки шаҳрвандии Русияро доранд, ба Корея медароянд, лек қонунро риоя намекунанд. муҳлати баромадашон мегузарад, намераванд. баъдан дастгир карда ҷарима баста депорт мекунанд онҳоро. бо шаҳрвандии Русия агар дар Корея ягон дӯст ё хеш дошта бошед, ҳамчун турист тамошо оед, ҳеҷ гап не. Агар рафту танҳо ба муҳлати 2 моҳ омада кор карда равед, ҳеҷ боке не. бо ин шаҳрвандии Русия низ аз рӯи қонун кор кардан мумкин нест. Лек агар мақсади дар ин ҷо истодан дошта бошед, яъне нелегал кор кардан, ба шумо тавсия намедиҳам, чунки азоб мекашед. вақте муҳлататон гузарад, нелегал мешавед. дар корхонаҳои хуб корҳои сабук кардан наметавонед. дар ин ҷо корҳои вазнинро нафароне мекунанд, ки нелегал ҳастанд. барои ҳамин аз маҷбурӣ мекунанд. баъд азоб мекашанд. ин одамӣ аст. рафту бемор шавед,
зуком ё ягон бемории дигар шуморо беҳуҷҷат дар Корея дар беморхонаҳояш қабул намекунанд. ҳатто дар духтури дандон ҳар куҷое ки наравед беҳуҷҷат қабул намекунанд. барои ҳамин роҳи аз ҳама хубаш қонунӣ омадан аст ва қонунӣ баромадан аст. қонунӣ ин бехатар аст. дӯстони азиз, ҳар он чизе ки оиди Корея донистам бароятон расонидам. дар ҳамин ҷо барномаи навбатиро ҳусни анҷом мебахшем. нафароне ки саволи иловагӣ доранд дар комментария метавонанд саволҳои худашонро гузоранд. ҳатман ҷавоб медиҳам. то барномаҳои оянда паноҳи худо бошед. хайр, ёробун, то маннаё, анён.